послушай, отец. Сабрина, все, я снимаю. Есть у меня своя волна и на своей волне. Сабрина, я влог снимаю. Еще. دوستانی عزیز سلام، امیدوارم همه شما خوب هستین، صحت و سلامت هستین. اگر از ما پرسین ما هم الحمدلله بد نیستیم، در غریبی و کار زندگی کرده همراه اهل اویلمون گشتیم. امروز 11 марта ما اینای کار اومدم بگاه اوژین کردیم. خواستم یک влогча کنم با سوالای подписчику яка جواب بدم. یک دو سوال دادگی بودن و ما وعده کردگی بودم که влог میکنم با جواب میتم. چند روز بود که نتونستم. این امروز نیت کردم که چی میکنم، سنیمت میکنم و امو سوالو کمتر جواب میگم که وعده کردم باید که بکنم امو کاره. این اومدم سابرینا مرا بو نمیمونه سنیمت کنی نمیجا خطی نمی گیتارش دینگ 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 کده روزی دروز شاو خوب کنی نمیمونه، روزو یگم کار کردنی نمیمونه. اینم خیلی Сабрина, баскам, чекука дистайте? Ну, я песню разучиваю. Что за песня? Да, корж там. Сабрина да усол 11 мегум бо усол 1 июн да рӯзи ден защити детей да рӯзи муҳофизати кӯдакон да Россия 1 июн гитараш харидагӣ будем. Падаркаш кардем мечтаашам хеле гитарнавозиай гитара амура как гирифтай намиҷа худ ба худаш самостоятельно гитарнавозиро ёд гирифтестай. Учитель стоит 3000, даже 4 в месяц. А я сама все умею. Я самостоятельная. Майли хайку бинавоз чи навохтестай, чиро ёд гирифтӣ? Ну, я пока что учусь. Строго не судите. Это моя вторая песня, которую я учу. Вот. Сейчас. Такая прикольная песенка. В истерике кружилась мама Валя. На заднем фоне замер папа Толя. В радиусе метра воцарился жесточайший хаос. Когда все понятно стало, сын остался без диплома. Мама, не кричи, хватит плакать, не смей. Я не спорю надо, но послушай, отец. Есть у меня своя волна и на своей волне меня где-то поджидает успех. И как посчитал бы нужным жить, мечтал. И вот однажды, как обычно, я летал во сне. И вдруг увидел солнце, и тогда себе сказал: я выбираю жить в Каире, я выбираю жить в Каире. Ну там. Все, может, хватит, Сабрин? Ну да. Достони азиз, глой мара нигуктен чхади шидам. Дина влог кадаги будам, дина видео ки парирус бад. Короче, нахамда. Имрӯз 11 нахамда кадаги будам. 8 юра падаракам кадаги будан, бачаом. Ба чӣ кадак? Камтар пучала шидаги будан. Ба нишон додам, гуфтам ки гилом пучала шидагиян. Як хоҳари азиз нависон ки апа чӣ кунен ҳар рӯз овоша Сабрина, давай не будем. Гуфт ки апа ҳар рӯз овоша алиш кунен, да овош иқа шакар бидозен. Гуфта ки баъд амо нукоша иқа бибирен. Гуфта ки ай букет бигиреншон, баъд долга местан. Хай ёхи чун камтар пучала уже шидаги будан, якам хелишон кардам хай. Ва хелам ки камтар состар шидан. Хай раҳмат хоҳари азиз. Бисёр ҳамина дорам. Инам хел дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам, ман чӣ гуфтанiem? Шумо бисёр ҳам саволо метен комментариода. ҳозир ман мехоҳам ки як ду саволи шумо да ҷавоб бидам. Барои ки ман чӣ қадр гуфта гузаштагӣ будам, ман дар садик воспитательница кор мекунам. модарои ҷавон дар инҷа бисёранд. Савол метан фақат ки мисол садик чӣ хела, шароиташ чӣ хела. Мисол як хоҳари азизи дигамон савол додагия ки апа кӯдаки ман 2 сола ҳая чӣ мекунам? ният дорам ки садик да битамаш, лекин ам хеле саволаш бахелам ки леки кӯдакам оли омӯхта нест гаршок да рафтан, да пешоша да ами чиёш мекуна. Мисол шорти кашида мекуна, бурук шуда мекуна пешоша. Хабар намета рафтани ҳоҷатхонара, гаршок рафтана. Чӣ хел кунам амира ёдаш битам? Мисол ё ки амира ёд додан муҳима, ё ки дар садик ёдаш метан? Гуфта ман чӣ гуфтанем хоҳари азиз, ман дар садик кор мекунам. аввал гуфтанем ки ман дар садик воспитатель кор мекунам. Барои ки бисёриҳо бо савол метан ки апа шумо няничкаен ё ки воспитатель? Ман воспитателем. Ман дар Тоҷикистон филолог тамом кардагием, институт тамом кардагием, забон адабиёти тоҷик, шӯъбаи филология тамом кардагием.
ай сабабе ки дар Россия нестаям хеле мактабое ки забон адабиёти тоҷик дарс бидим ман воспитатель дар садик кор мекунам педагог кӯдакҳом аз 2 сола 3 солаанд группам кӯдак пешаи садик рафтанаш агар ки мисол элементарни ҳамин чизоро битона кӯдак да бисёр ҳам садик да осон мешава хубаш ки агар битонен кӯдака ёд битен барое ки кӯдактон да шумо як ёрдами бисёр ҳам калон мекунен кӯдак азоб намекаша дар садик агар кӯдаке ки мисол якум бор садик мерава хо ту 2 солаи хо чанд солаи боша кӯдак агар натона ба ҳамун синни соли худаш вобаста корора кӯдак бе ин ҳам вайда қинай адаптатсия мерава омӯхта шавӣ ба детский сад мерава коллектив мерава бо агар ки натона ҳамун чизора ку кӯдак да бисёр ҳам қин мешава кӯдаки 2 сола розима гап мезанам кӯдаки 2 сола бояд ки қошиқа қапида битона бояд ки сандали куша худаш пӯшида битона сандали ҳамун чизое ки попишои сабукаке ки чия застёжка дора ку хеле басаношка мегим ҳамвора пӯшида битона худаш калготкиша пӯшида битона носкиёша пӯшида битона мисол намхали элементарни курора када битона агар кӯдаку дар коллектив кӯдак да бисёр ҳам осон мешава барои чӣ бигем барое ки шумо тасаввур кунед дар як группа 15-20 кӯдаки 2 сола 3 солае воспитательница худаш қати нянечка хай бигем ёрдамчиш қати хай надикасан серавно вақте ки зимистонай кӯдак да чанд қақа пушто либоси ғавс мепӯшонӣ баъд берин мебарӣ мора то минуси 15 градуса прогулка мумкинай кадан кӯдака то нимша мепӯшони ними кӯдакора мепӯшонӣ ки ними дигарш нопӯшондаш ними дигае ки пӯшондагиян ку ва ё уже спатет мекунанд арақ мекунанд ку вақте берин да бировардишон кӯдак касал мешава барои ҳамин агар кӯдаке худаш битона камкам ёрдам ки кана хача тез ки бупӯша калготкиша мисол ё ки наскиёша пӯша ягон чи хача ёрдам куна ку кӯдак ҳам бисёр гирья намекунад ҳам кӯдак воспитатель да осон мешава ҳам кӯдак да осон мешава барои ҳамин падару модарои меҳрубон азиз агар ки шумо кӯдакотона ёд ки бутин пешаи садик барои кӯдака шумо як ёрдами калон мекунед кӯдак бояд ки намхай чизора битона агар кӯдак хаш лошкара қапида битона хошиқа ку кӯдак да бисёр ҳам осон мешава барои ҳамин дар садик қин неста ёд додани кӯдаку садик да кӯдак ёд мегирад дигарша мебина ёд мегирана барои и як муддати муайяни дига лозимай кӯдак да барои ҳамин агар кӯдаки тайёр боша ҳамаи ҳамин корое ки ба синни солаш мувофиқай садик да бияку барои кӯдака бисёр ҳам ин нағзай барои кӯдака и бисёр ҳам як ёрдамай инами хел духтари ман худаш мо бо мегум ман фақат пример меёрам духтари худ ма 1 сола ва 8 моҳ буд садик рафтем уже 2 моҳ пешаи садик ман кӯдакма уже ёд додагӣ будам уже ай памперс ма ҷидош кардам хай модар худаш мефаҳма психологияи кӯдакша мисол чӣ хел кӯдака ба кадом роҳҳош бисёр шумо дар интернет нигоҳ кунед бисёр роҳҳош ҳастанд мисол кӯдаки шуморо ай шумо да нағз ягон кас дигар намефаҳма шумо психологияи кӯдаки худона бояд бифаҳмед бояд ки бифаҳмед ки ба кадом роҳ кӯдакатона шумо омӯхта кунед агар шок ё ки мисол ай соска ҷидош кунед ай мисол ҳамин чизое ки привичка дора ҳамин чизо чиш кунед ҷидош кунед барое ки дар сади кӯдака мумкин нест ай бутилка соска қатиш барад ё ки памперс кӯдак да уже мумкин нест садик да мерай уже полностью ай памперс бояд кӯдак ҷидо боша без соска бе бутилка ҳамаи чиро дар хона мемона баъд садик мерава кӯдак инами хел бо чӣ савол додагиен ина гози ба ёдам нестай бо чӣ савол додагиен бо як савол дигар ҳамин буд ки апа дар садико гӯшти хук метан ё ки наметан гӯшти хук дар садикҳои хел бигӯем агар гӯшти хук мумкин нест дар детское учреждение ва лекин ҳар садика ай худаш зависит мекунад ай ҳамо роҳбари ҳамон садик мисол дар гӯшти хук ай гӯшти гов да арзонтара бисёриҳо эконом мекунанд гӯшти хука дар садик метан садики мо дар хай наметан бигӯем лекин чӣ мекунанд ҳар кас ай инсофи худаш зависит мекунад мисол яхе садикода метан албат намедонам лекин чиёи садикани мисол барои кӯдакои мусулмон отдельно нестай коса табақ мисол кухни кӯдакои мусулмон отдельно нестай ҳамаш общияй мисол и садики государствение и садики мисол частни нест як ты мисол договориться кунӣ қати ҳамн роҳбар бигӯ ки ҳама хела мехел кӯдаки ман нехела овқат бутия битанаш иҷа ҳама ҳами питани барои ҳамаи кӯдакоро яхелай лекин питани кӯдако ҳамаш нағзай питани садик дар садик 4 бор мисол овқат метан завтрак метан кӯдакора второй завтрак метан завтрак дар каша бутан агар дар дуюм завтрак уже чӣ метан ягон сок метан ё ки мевагӣ метан ягон чӣ метан баъд обед
баъд ужин ё полдник соатҳои нимтакам 4 чӣ метан полдник метан полдник полноценный ранги мисол ягон чизе ки ами не только печенье қати кефир вуҷуда ягон хел бо запеканка ягон хел мисол макарони қати ягон чиз хел ягон хел чизи нағз метан кӯдак ки кӯдак гишна намемона инами хел кӯдак барое ки чӣ намона кӯдак дар садик агар бо як саволи дига додагӣ буданд ки кӯдакам як кас гуфтагӣ буд ки кӯдаки ман чанд қая ки мерава дар садик олам гирья мекунад омӯхта намешавад омӯхта шидани кӯдак дар садик модарони азиз бисёртар айхона зависид мекунад чӣ хел шумо кӯдака барои боғча рафтан омӯхта кардагин бисёртар ай шумо зависид мекунад пешай кӯдака мисол шуморо направление додан барои садик рафтан пешай кӯдактон боғчаи бачагона дағалтидан рафтан шумо бояд ки чӣ кор кунед бояд ки шумо бифаҳмед режими садика дар садик чӣ хели шароитай чӣ хели режимай шумо кӯдактона ба ҳамин режими садик дар хона омӯхта кардан бигирем бояд оста бояд ки мисол дар садик кӯдак ай сарӣ мерава сари хезира уже барвақтхезира ёдаш битем барое ки ба кӯдак барвақт бихезаку бояд ки барвақт кӯдак хоб куна соатҳои 9:30 да уже постелда боша ки соати 7:30-8 кӯдак уже бихеза дар садик уже соати ай 7:30 садик сар мешава приёми кӯдако ай 8 уже зарядка дар садик бояд ки соати 8 кӯдак дар садик боша ай 7:30 то 8 приём дитие баъд бояд ки шумо бифаҳмед ки мисол садик дар чӣ хели авқото мехӯрад кӯдак ҳама авқото дар хона тайёр кунед кӯдака битен ки кӯдак бибина бишноса ҳама авқото як хел кӯдак садик дар меояку запеканкара мемонед дар пешаш творожиш запеканкара намедона и чӣ ай нигоҳ карда места беом кӯдак дар қина беом адаптатсия рафтеста омӯхта шидеста кӯдак и стрессай ай очаш яке мекананаш ҷидош мекунанд бо символи бо кӯдак омӯхта неста дар хонашон фақат ай бутилка хӯрдагиай ай баночка хӯрдагиай тайёрш кардагӣ неста очашам хеле чизо запеканка омлетам хеле чизо кӯдак намедонаку намехӯрад кӯдак цели ден амихел гишна гирья карда мегардабад барои ҳамин кӯдака бояд ки режими садик қати омӯхта кунӣ бояд ки дар садик мисол соати чанда прогулка мераванд кӯдако мисол ҳавои тозада гулят карданӣ бояд ки учаш хеле бирава қати кӯдак гулят куна бояд ки мисол соат 12 да садик да обедай бояд ки обед тайёраш куна амиченда биташ бояд ки ховш куна хови рӯзона да омӯхташ куна ки дар садик бирава бо кӯдак хов куна мисол омӯхта боша хов кунида инам хеле дӯстони азиз чизе ки ба ёдам зада каме хел гуфтам барои ҳамин омӯхта шидани дар садик бисёртар айхона зависид мекунад барое ки кӯдак садик ба як настроени нағз бараваку бояд ки дар пеши садик кӯдак ягон бор танқид накунӣ садика танқид накунӣ мисол воспитателора няничкара ки ихелия ухелия кӯдак майдани бошаку серавно ӯ ҳамаша мефаҳма бояд ки дар пеши кӯдак фақат таъриф кунӣ ки ой дар садик таоли анану мисол намикиевна тра ждат кадисай воспитателет оли мерай ту чихел игрушкои бисёрай чихел кӯдако тра ждат кадистан чихел ҳама тра нағз мебинад чихел ҷаи хеле хеле гуфта фақат дар пеши кӯдак бояд ки воспитателора қати садик бояд ки таъриф кунӣ ки аммо кӯдак да як шавқ рағбаташ нисбати ҳамин детский сад зиёд шавад бо як ховари азизи дигар дар бораи оплатаи садик дар бораи чанд сумаи садик гуфта пурсидагиай садики государственӣ дар Россия 2300 сумай 2300 сумай дар ҳамин ҷои мо дига шаҳрора намедонам чанд сумай дар ҳамин ҷои мо садики государственӣ 2300 сумай дар ин 2300 сум чӣ дохил мешавад дар инҷа дохил мешавад содержании кӯдак ҳамон кӯдак истоданаш дар онҷа питаниш або ҳастай чизои отдельни кружокҳои отдельни ки ва ё платниян отдельно платит мекунӣ мисол ҳастай акробатика хореография ҳастай конструирование ҳастай рисование ҳастай мисол ҳар хел даже барои кӯдакҳое ки калонтаран 5 сола 6 солан кружоки шахмат ҳастай шахмати бозӣ мекунанд кӯдако ҳар хел кружокҳо ҳастай ин маҷбурӣ нестай мисол касира ки бихоҳа мисол агар бихоҳед шумо кӯдактона мисол амҷа номнавис мекунед кӯдаки шумо мерава амҷа заниматсия мекунад и вақте ки амӯ оплатаи садики омадак суми садик квитансия ини меояд якҷоя ҳамаша мерен меспорен баъд ба ғайраи бо кӯдакҳо бо кислородни коктейл мехӯранд
кислородный коктейльный оплаташ отдельная, а и 2300 сум отдельная. Модарои ҳаста ки ягон чиз чӣ намекунанд, интихоб намекунанд, фақат ҳамин пули садика метан 2300 сум тамом. А одамиш ҳаста ки бо выбират мекунад, ягонташ мисол акробатикаро выбират мекунад, касе бихоҳа мисол хореографияро выбират мекунад. ҳамин хел чизеро бифурӯшонам хеле выбират мекунанд. ина мехел дӯстони азиз гапа бисёр ҳам бисёр кардам, лексияро бисёр ҳам бисёр кардам. ина меқа ба саволои шумо ҷавоб додам. Агар бо ягон саволи дигар дошта бошен дар комментариҳо бинависен. бо ҳам хеле фурсати муносиб шава. бо видео мекунам, бо саволои шумо дар ҷавоб метам. дар ҳамин ҷо мехоҳам ки видеои имрӯзаи хелмонро ба охир бирасонам. то наворҳои оянда сарбаланду хонаобод бошен, дар паноҳи Аллоҳ бошен. худтона ва кӯдакотона эҳтиёт кунен. хайр.